Макс, Макс, хе, кор да дер шид. Оли барвақтай ку. Хе, дер шид охи. Э, не ки безор кардӣ, гарени мондаям, хайдига ховрам, а. Бовар ки, падари ма дар ҳамин синни солаш айтада бардама бақувватай. Ту одамои пеша чӣ ба ма баробар мекунӣ? Не ки бақувват будани падари ма сирш ай одамои пешу ҳозира будани ягон вобастагӣ надорад. Ба сирш да чӣ буда, ака? Бихез, агар не кор неомадра, як ҷои дига мебарам. Ассалому алайкум, ака. Алейкум ассалом, раҳмат. Аз ака, созе, ҳамин бародар беҳад танбали хобуру, ҳамина як ҳиҷома мекардин, ака. Хоб, марҳамат, бигзарем. Хуна булош накар. Маъруф, э, Маъруф, бихе, бихе, кор да дер кардем. Хе, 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 соат 10 шид охи. Соат 10 шид? О, хе, тез, кор да дер шид. Хе, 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 ки дер шид. Не ки ранги давраи мактабим шиде. Очам соати 6-и саҳар мехезон, мегуфт: хе ки соат 10 шида, мактабда дер мондӣ. Он гардиши хунро фаъол мекунад ва ба аъзои бадан нерӯ мебахшад. Барои дарди пушт, сар, мушакҳо ва буғумҳо фоидаовар аст. Ҳиҷома метавонад сатҳи стрессро паст созад ва аз бадан хориҷ шавад. Ассалому алайкум, устод. Алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Мо ҳар як қадами шуморо интизор ҳастем. Шаҳри Санкт Петербург, ҳиҷома ва доруҳои табиӣ. Барои пурра маълумот ба рақамҳои экран занг бизанед. Мо ва шуморо интизор ҳастем. Ҷазакаллоҳу хайр барои видео ва барои футболка. Саломат бошед, устод. Ассалому алайкум, бародар.